заказ кардан аз барномаи Poison. салом алайкум дӯстон, барои шумо тарзи скачат кардани барномаи Poison нишон медиҳам ки шумо метавонед ҳама намуд чизҳои дилхоҳатонро заказ кунед. дар ин ҷо ҳама намуд маҳсулотҳои брендӣ вуҷуд дорад ва ҳар чизе ки шумо хоҳед ёфта метавонед. подписаси лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. ба Google медароем, ба поиск медароем. дар поиски Google ҳамин сайте ки ман навиштам официални сайти Poison ҳамида дар омада скачат мекунем Poison ки ман менависем шумо ҳамин хел нависен. вақте ки ира мезанем ба тарзи автоматӣ сайда медарояд. ва ба мо пешниҳод мекунад ки барномаро скачат кунем. дар болои ҳамин меҷиқем. боз кнопкаро меҷиқем. се равно скачат меҷиқем. ва интизор мешавам ки барнома скачат шавад. видеоро то охир тамошо кунед ва интизор шавед. ҳозир мо намедонем ки ҳамин скачат шудааст ё не. барои ҳамин бори дуюм кнопкаро меҷиқем ва месанҷем. скачат ҳам меҷиқем. се равно скачат меҷиқем. дар боло подробнида медроем. ва мебинем ки барнома скачат шуда истодааст ва ҳатто ду бор. мо дуюм бор шавдалид мекунем. фақат як дона скачат шавад тамом. ва интизор мешавем ки скачат шавад. тамом скачат шид. дар болои ҳамин сайт меҷиқем. болои якумгишта меҷиқем установщик пакет. установид мекунем. каме интизор мешавем ки установка шавад. барномаи Poison дар телефони мо установка шид ва открит мекунем. кнопкаи бологиро меҷиқем.
برنامه پاییزون کشوده شد. ما قدم 1 رو گذشته کچت کردیم. باید در قدم 2 خودم را به قید گیریم. ویدیو معقول شد 53 ساله که مونده. ویدیو دیگر ما را انتظار شوید. در ویدیو دیگر ما طرز به قید گرفتنش نشان میدیم.